ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як анвори тиҷоратӣ дар гардиши фурудгоҳ, мағозаи фурӯшӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳ. Бинои имрӯзаи мо мана ҳамин бино мебошад. Дар дуюм ошёна шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, маълумоти пурра дар поён. Лутфан хонед. Инак навор ба охир расид. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Ташаккур, ки SK-ро интихоб мекунед. Саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотир расон менамоем, ки аз мо танҳо реклама. ҳангоми доду гирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бодиққат бошед. Хона хариданӣ ҳастед ва ё хона фурӯхтанӣ ҳастед, пас ба мо занг занед. Мо дар хизмати шумо. SK боз як хонаи дигар.